Салом алейк, бачоёш, народ. Идов полностью видео овоза куштум, барои ки видео якум овозаш маъқул нашид, ози чисто эксперимент мешава. Овоза отдельно запись кардам, барои ҳамин овоз қатъи чизи дидестен туғрӣ намегирад, неритмично мешава. Барои ҳамин идов попробовать мекунам, звукша отдельно запись бикунам ки овоз зудтар биёя. Так, имрӯз тренировкаи китф қатъи даст мешава. Номер якум упражнение подъем штанги на грудь и жим. Рӯзи тренировкаи дуюми бигем тренировкаи Арнолд Шварценеггер барои вазнгирӣ. Так, барои тана кардан, барои вазнгирӣ, барои мушакҳоро калон кардан. Якум упражнениямон ҳамин подъем штанги на грудь и жим мешава. Ирам 4 подход 10 повторений мезанем. Чтобы видео дароз нашава, чиёра тез кардагим, ҷои основное мондагим. Барои ки якум видео дери баъд шид, где-то ним соат, идов стараться мекунем видео калтатар шава. Барои ҳамин и вариантча ози съёмка кардистем. Так, вақти машқ да заданда разминкаша да ӯ тренировка якумги варианти як нишон дода будум. Чихе китфора гарм кардан дар кора, ҳамхе обязательно китфора гарм кунен. Аввал баъд сар кунен турбаи холӣ, ба устоста вестона монда, вестона зиёд кардан гирен. То рабочий вестона бирен, баъд весои рабочитона 2 подходи бизанем. Так, дуюм упражнение махи в стороны, стоя, ишам 4 подход 10таи. Май вазни 10 кило сар кардам, уста ози вазна вазбин мекунем ҳар як подхода. Шумо да айчанд угл нишон метем, как правильно китфа качат кардан дар кора. И упражнение барои средни делтои китф мешава. Агар ози суратша биё мемонам. Так, китф 3 делта дорад, пеш, байн, ақиб. Ҳамин китфи байн, средни делти китфора паҳн мекунам. Барои ҳамин упражнениро чанд қа внимание бисёр додам дар кора. Техникаш бояд зур боша. Агар техникаш зур боша, китфотон паҳми хушрӯ мешава. Ҳамин паҳми китфора ҳамин упражнение метия. Барои ҳамин ҳама упражнение важнее. Так, ма аввал ай 10 сар кардам, баъд где-то 12 ё 15 кило гирифтам, ростида ёдам нест, баъд уже 20 кило. Алан 20 кило рабочий весай барои мара. Амира вазбин мекунам, где-то ишам 3-4 подход 10 повторений мезанем. Вақти китф заданда стараться кунен читинг бисёр накунем ва кам-кам меҷумем вақти заданда и нормальнее. Баъд яхе упражнениёро весои вазбин мегирем, яхе ҷуда сабук. Ма ҳисоби травмаи миёнмай грижа позвоночники ма 4 солчи дорум. Баъд ҳисоби бицепси ростмай, дасти ростум последнее время камтарак армрестлинг машқ кардистам, дастхокнак. Ҳам дастам дарманда вастанаи чидаги нестай. Яхе движениёма да қинай, барои ҳамин ки ҷое да ки дастам дард намекунад весои вазбин мегирам, ки ҷое да ки машқом сабук аст, значи дастам дарманда, барои ҳамин сабук задистам. Мисол ҳамин рӯз тренировкаи китф қатъи дастай, барои ҳамин дастора сабук бароштагим. Так, сеюм упражнение вертикальная тяга гантелей. Ранги тяга штанги к подбородка. Агар видеоша офто мемонам дар бари видео. Неки гантел қатъияй. Ишам ай чанд тараф нишон метиҳам, тамошо кунем бибинен. Ирам 4 подход 10таи мезанем. 1-2 подход разминични задум, 10-15 кило, баъд 20 кило қатъи чӣ кардам? Добиват кардам. Где-то 3-4 подход рабочий. Так, байни упражнениёи майда, мушакҳои майда стараться кунен камтар дам бигирен, где-то 1-1.5 минут. Барои ки мушакҳо майда ё да бисёр дам гирифтан шарт нестай. Так, мерем чорум упражнение армейский жим стоя. Ранги якум машқ монаю, не ки и просто подъёма жим на плечи бисёртар. Хеле мебинен даже задни делтиёам кор мекунанд ва ё типа мышцы стабилизатори ҳисоб мешаванд. Ҳамаи пӯчакҳои китф кор мекунанд. Миёнда камтар нагрузка мебиёя, то есть агар миёна бисёр қат кунӣ, стараться кунед корпустона рост биқапен, бисёр хам нашен. Даже барои одамое ки миёнашон майба упражнение зурай. Мисол грижам дошта бошем, мумкин аст задана. Просто бояд миёну дуруст боша. Хеле синни ақиб бояд напартоихта.
این упражнение هم 4 подход 10 тایی میزنیم. И بعد دست сар меша, тренировка даст. Базовые упражнения ҳамаш многосуставной, ами барои тана кардан айда, барои тест тана кардан. Бачаҳо ба касе ки ами методикаро истифода мебара, обязательно комментария бинависен, ягон чи пешниҳод кунед, ягон идея дошта бошед, ягон савол дошта бошед, эҳсосҳои худтонро бинависен, шумо ба назар бигирем да. Баъд лайк кунед, лайкотон поделиться кунем бо хуб. Ягон ҷурае дошта бошен ки машқ мекунад, ҳола теста накунад, видеоро рӯиш мекунед короче. Так, китфа буд кардем. Баъд масъалаи весо, ҳама веси хича бардорем. Мисол 4 подход 10 таи гуфтагиай, ай ҳар хели ситуация зависит мекунад. Мисол дани момент този ма бицепс мезанам ҳаминҷа, падём штанги на бицепс стоя, росто. Дасти рости ман маибай дард дорам, ба я азоб ба як дард бардоштесам ҳамин чиза. Барои ҳамин дар ин видео мисол сабук мебиём чи задани ман, даст задани ман. Шумо метонед весои худтонро бардоред, ай ман харобам бошед, метонед вазбинтар бизанед, ана бед талчок, плавна, чотка. Амиру ма бисёр аҳамияте мефаҳмед ки дистам дард дора ба шикли ман ҷада. Так, мақсад 4 подход 10 таи, ай веси сабук ядута разминка мекунӣ, уже примерно са ин подхода мефаҳмӣ ки чанд килоро бардошта метонӣ. Ан ами веса 3-4 подход задан дар кора. Веси ҳама вазбинтона. Так, базовые упражнения, многосуставной, барои массаи дастора калон кардан, мегем якум ҷода местия. Пойдем штанги на бицепс. Так, дуюм упражнение барои пеши даст. Ҳамаги ду упражнения мешавад. Дуюм шай, пойдем гантели на бицепс сидя. О барои добиват кардани бицепс. Ана дуюм упражнения. Ира мешинем, пушта зафиксировать мекунем, чтобы толчок нашава. Ҷа фақат қувваи даст қати мезанем, қувваи бицепс қати. Ман 12 кило сар кардам. И где-то то 17 килоро рафтам, ай вай зиёд уже ба ин дасти дар ман намешава. Барои ҳамин оянда дигар видеоам дар ягон упражнение сабук, ягон чи диде, вай значит ҳамон момент намешидак да зада. Баъд дар вақти съёмкаи видео ман видеоро стараться мекунам. Ҳамин ҳафта мисол план тренировкаи Арнолд Шварценеггер қати машқ кардагим. Почти ҳар рӯз машқай кам дам мегирам, восстановить намешавам. Баъд ҳар як видеоро 2-3 рӯз монтаж кардан дар кораи парфитан дар кораи вақт мегира. Барои ҳамин мегем як ҳафта машқ мешава под видео, як вақта худам машқ мекунам бе съёмка и плюс вай мекунам, монтаж мекунам. Так, мерем сеюм упражнений барои пишти даст, барои трицепс. Режим лёжа узким ухватом. Якум подхода камтар ҷафси бад гирифтам, кистам дард кард. Ози баъд дуюм подхода камтар кушод капидан дар корай. Дар вақти упражнениеро задан калара мебардорен, лопаткотона намечаспонен. Пушта кулула мекунен пушти самбақа. Барои ки чанд қа гурудоро боло кардӣ, бировардӣ, гурудо бисёртар кор мекунад. Барои ҳамин упражненида округляция кардан дар корай. Хеле қита кулула мекунӣ. Ана калара мебардорӣ, почоро дар боло мемонӣ, миёна мерасонӣ, стараться мекунӣ. Бисёртар пишти даст кор кунӣ, гуруд не. Барои ҳамин ин чизчам аҳамият бутен. Так, 4 подход 10 таи. Ҳамаи упражнениёш 4 подход 10 таи ҳамин Арнолда. Ина чӣ хел мебинен? Почо бардоштагӣ, кала бардоштагӣ, ана чотка, подконтрольно мезанем. Так, бачаҳо видеоро дастгирӣ кунед, обязательно лайк конед, комментария нависед. Мода мотивация меша ки шумо ҳар рӯз видео съёмка кунем. ютуб медорам ҳар як видеои бемаъниро мебинӣ ки ягон маънӣ надора, ягон разбора, ягон кас обсуждат кардан мебинӣ, миллион просмотр дора. Мо контенти полезни мекунем, не ки 50-100 кас мебинаш тамом. Ҳамин дастгирӣ кунем, видеоро сӯсурӯӣ кунем. Дуюм упражнение барои пишти даст, французский жим стоя со штангой. Чизи мақсад мебинен, и ҳамун план
план тренировки Арнольд Шварценеггера. В принципе, упражнение бад нест, эҳтиёт кардам дар кораи буғумора. Аввал ай веси сабуктар сар кунем, баъд вазбин карда рафтан гирем. Ма ами где-то 40 кило мезанам имрӯз, дигар вазбин намекунам. Мирам 4 подход дахтаӣ. Вақте ки росто мезанем, стараться кунем бисёр миёнтона қатъ накунем. Оста организм адаптировать меша, худаш техникатон чёткӣ мешавад. Масъалаи локтиё чанд қадр наздик бошад дар сар, ҳам қа хуб. Ма ҳисоби массаи китфом, массаи спинам уже дастам ҳамон қа қатъ мешад, дигар ӯ зиёд намерада. Барои ҳамин ҳашмо камтар мумкин дигар хелтар шавад вақти заданда. Неки обязательно фақат пеши оинада машқ кунем, бубинем ки шумо чӣ хел машқ кардастем. Так, охирон упражнения барои даст и кист мешава. Номи упражнения: сгибание запястий носками с гантелями, ладонями вверх, короче. Ирам 4 подход дахтаи. Ака да программа да даста нишон додагӣ буд, ростима да даста маъқул нашид. Ма гирифтам як даста кардам. Кистимам необычный, рост намерава, қад намешава. Барои ҳамин ма да як даста удобнее, бо ҳам веси вазбинтар мерава. Ирам 4 подход дахтаӣ мезанем. Аввал веси даркориро меёбем, ма где-то 25 кило қати задам. Веситона биёбем, баъд кистона добивать кунем. Бисёре ки киста качад намекунад, баъд хватон слаби мешавем. Чӣ хел дидесен, ма бисёр машқҳома бе кист бандак мекунам, барои ки кисто ба қувватан зур намеояд. Ягон муштда вақте ки ҳамин машқqa мекунӣ, предплечиёт ба қувват мешава, кист ба қувват мешава, жимпима спокойно мезанӣ. Так, охирон упражнения: пресс, подъём ног. Шумо метавонед дар замин кунед, залда бошед, то залда бошед мегӯям, ҳеҷ корро ҳама залда мекунам. Метавонед дар ҳами жим лёжа кунед, ё ки дар замин мат партоем бикунед. Мада бисёртар удобнее дар жим лёжа. Дастотон қати слегка меқапем барои контрол карданаш, то пушто нахезад. Обязательно калатона бардорен. Агар калара сар додӣ, миён бисёртар кор мекунад, шикам камтар. Калара мебардорӣ, прессора сахт мекунӣ, шикама сахт мекунӣ. И 5 подход 25таи подъём ног мекунем. Ба ҳамин тамом тренировкаи дуюми Арнольд Шварценеггер, рӯзи дуюмаш. То дидор бо мо бошед.